раҳима маҳмадалиева 18 сол боз писарашро муолиҷа мекунад. писари ӯ гирифтори бемории асаб аст ва тамоми даромади падари муҳоҷир барои хариди доруву давои ин ҷавон сарф мешавад. фақат ноором ҳастам бачаи ман. бо тавсияи духтур мо фақат ҳамин доруи асосан неолипсил менависанша, сибазон, сикладол, азилиптол, хлопромазин ҳамун таблеткаҳо менависан. ихе буге ки бачаам ором шавад ё ки вай шавад беҳбудӣ нест. 2 сол 3 сол шуд ки ҳамин кӯдак вообще ором нест. дар банистаям хоб кардем, оромӣ нест. на хонада бисёр азоб метиҳад моя. ҳамин доруҳо қатъиян ором нашудааст. ман хаёл мекунам ки доруҳо таъсир намекунад. ин модар мегӯяд дигар аз феҳрасти навиштаи духтурон интихобӣ дорӯҳоро мехарад ва аз харидани бархеи он даст мекашад. дар тоҷикистон кам нестанд касоне ки аз афзоиши дорӯҳои пастсифат нигаронанд. мақомот мегӯянд назорат ба воридоти дору дар кишвар ҷиддӣ аст. маҳсулоти фармасевтие ки истеҳсоли ватанӣ мебошад аксарияташон ба талаби ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ҷавобгӯянд, зеро ки дар тамоми марҳилаҳои истеҳсолӣ зери назорати мутахассисони хадамот қарор мегиранд ва дар ҳар марҳилаи истеҳсолӣ ба онҳо дастуру тавсияҳо дода мешавад то ин ки сифатнокии маҳсулоти онҳо ба талаби ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ҷавобгӯ бошанд. тоҷирони тоҷик қисме аз дорӯҳои пастсифат ва бесертификатро бо роҳҳои қочоқӣ аз ӯзбекистон ва қисман аз чин ҳам ворид мекунанд. ба гуфтаи мақомот бештари маводҳои қочоқиву бесифат дар вилояти суғд ошкор шудааст. 240 нафар шахсон фармондеҳои ҳуқуқиҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ба миқдори 67850 сомонӣ ба буҷаи давлат маблағ ворид карда шуд. ҷаҳонгир давашаров, як сокини ноҳияи шаҳри Туз, ки барои ташхис ва табобати наберааш ба пойтахт омадааст, гуфт бештар талош мекунад дорӯҳои истеҳсоли Русияро бихарад. асноди ҷиноии Тоҷикистон барои воридоти дорӯҳои пастсифат ва қочоқӣ ҷазоҳои сахт аз 2 то 4 ҳазор сомонӣ ҷарима ва аз 5 то 8 соли ҳабс пешниҳод кардааст. масъулини дорухонаҳо мегӯянд бо ширкатҳои ношиноси дорусозӣ ҳамкорӣ намекунанд. чизе ки духтур ки тавсия метиҳад мо ҳамра метиҳем. дар ин озмоишгоҳ на танҳо таркиби доруворӣ, балки тамғагузорӣ, борпечонӣ ва ороиши маҳсулоту тарҷумаи таркиби доруҳоро меомӯзанд. бо вуҷуди таъкиди мақомот барои назорати ҷиддӣ, ҳанӯз масъалаи вуҷуди дорӯҳои бесифат дар Тоҷикистон доғ аст. бар асоси омори расмӣ танҳо дар 5 моҳи соли ҷорӣ бештар аз 86 тонна дорӯҳои пастсифат без сертификат ва муҳлаташ гузашта аз муомилот бардошта шудааст.